салом дӯстон, барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар ин мӯза навормон пешкаши шумо 5 та хонаи фурӯшӣ мегардад. 4 таш аз шаҳри Душанбе аст ва яктаи дигараш аз дигар минтақа. Чӣ хона дар ин мӯза навормон ҳаст? Бо диққат гӯш кунед. Ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон, инчунин духонага дар Домпечат, маркази шаҳри Душанбе, ҳавлии фурӯшӣ дар Дӯстӣ, панҷхонагаи фурӯшӣ дар 7 километр ва хонаи фурӯшӣ дар теппаи Самарқандӣ. Ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормонро то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. бисёр баъд гап намезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта пешкаши шумо мекунем. якум сар мекунем аз ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ноҳияи Фирдавсӣ мебошад. маҳаллаи Гулбута дӯстони азиз поёни кор монда аст. назди мағозаи дастрас ҷойгир мебошад дӯстони азиз. ҳавлӣ иборат аз 2 сотиқ замин ва дар умум 4 дар хона мебошад дӯстони азиз. масоҳати хона, масоҳати бино 84 метри квадратӣ мебошад. биноя бо сифати баланд бардоштагианд. дар худи бино иборат аз 3 ҳуҷраи калон ки масоҳаташон 20 метри квадратӣ мебошад. боз ошхона ҳаст, ҳоҷатхонаву ҳаммом аст. ҳуҷраҳояш алоҳида меҳмонхона дорад бо даромади алоҳида. боз дар наздаш ҳоҷатхонаву ҳаммоми берунӣ ҳаст дӯстони азиз. монтажи барқ кардагӣ, ҳавлӣ бо барқ таъмин аст. сантехникам ҳамаш кардагӣ дӯстони азиз. нархаш 500 000 сомонӣ бо савдо мешавад. мошин бошада мошини арзон қабул мекунад. марҳамат, вариантотонро пешниҳод кунед. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои вавилон ки саршавияшон 98 мебошад. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom.tj занг зада пурсон шавед. ҳуҷҷатҳош техпаспорт, дамовой ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. аз номи канали Dom.tj барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. 2 сотиқ замин дар маҳаллаи Гулбута, шаҳри Душанбе, 500 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар маркази шаҳри Душанбе ҷойгир аст дӯстони азиз. рӯ ба рӯи доми Алфемо, кӯчаи Бухоро мебошад. духонага бо масоҳати 90 метри квадратӣ. бениҳоят масоҳати хона хуб аст. барои духонага 3 та треза дорад дӯстони азиз. метавонед ба ҳазур ба 3 хонагам табдил диҳед, чунки масоҳаташ қариб ки 100 метри квадратӣ мебошад. дар 8 ошёнаи бинои новостройка, худи бино аз 24 ошёна иборат аст. дар бино 1 тане, 2 тане, 3 та лифт аст дӯстони азиз. кӯчаи Бухоро 13 мебошад. минтақаи беҳтарин аст. дар назди вазорати тандурустӣ ҷойгир аст. наздики Душанбе плаза, Домпечат. хулос минтақаи беҳтарин аст. минтақаи маркази шаҳр. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, буғчаҳои кӯдакона дар наздикии хона қарор дорад. нархи хона бошад 780 000 сомонӣ. охири нархша менависад соҳиби хона. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom.tj занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. духонага 90 метри квадратӣ, 8 ошёна дар кӯчаи Бухорои шаҳри Душанбе, 780 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар деҳаи теппаи Самарқандӣ дӯстони азиз. соҳиби хона менависад. хона дар тарафи 9 километр деҳаи теппаи Самарқандида ҷойгир аст. 4 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад. коридор, баня дар дарунаш, 1 подвал, времянкаҳош қатӣ, времянкаҳош нотамом, об, барқ доимӣ, ҳуҷҷат 100% аст. масҷид, мактаб, мағозаҳо, дорухона дар наздикии хона қарор дорад дӯстони азиз. нархаш бошад 400 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 0876 мебошад. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom.tj занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. чӣ саволе ки дорен ва чӣ маълумоти иловагие ки ба шумо дар кор аст, марҳамат ба соҳиби хона
муроҷиат кунед. 4 сотиқ замин, 3 дар хона дар деҳаи теппаи Самарқандӣ 400 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. ва дӯстони азиз, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан. Мо ҳасабе ки навор камтар дарозтар аст, аз рӯи хронометражмон туғри намегирад, мо навора ускорид карда мондагием. Агар хоҳед ҳамин видеоро ба ягон хел ускарина тамошо кунед, ба рақамҳои ватсапи соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо видеоро қайди суратош роя мекунанд. Саволам дошта бошед, муроҷиат кунед. Боз такрор мекунем, нархи хона муомила дорад, нархи охираш нест, нархаш муомила дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар кӯчаи Балъамӣ ҷойгир аст. Дӯстони азиз, наздики Дӯстӣ ва мактаби рақами 99. ҳавлии фурӯшӣ иборат аз 2 сотиқ замин, бинои 2 ошшонага, боз як бинои иловагӣ дорад дар наздаш, 6 дар хона мебошад. Дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳош ҳамаш ҳаст, бо таъмири зебо таъмин мебошад. нархаш 1 миллиону 250 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Домтиҷаи занг зада пурсон шавед. ва дӯстони гиромӣ, ин ҳавлия мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. Ман ссилкаша дар комментария видео мемонам, ҳатман даромада тамошо кунед. Дӯстони азиз, ё ин ки метавонед ба соҳиби хона муроҷиат кунед. ҳар се рақами соҳиби хона, ҳар се рақам ватсап доранд. метавонед муроҷиат кунед, ба шумо соҳиби хона ссилкаи видеоро роҳ мекунад. ё ин ки ба мо муроҷиат кунед, мо худамон ба шумо метавонем роҳ кунем. ҳавлии хуб аст, нархаш муомила дорад. марҳамат дӯстони азиз, ва минтақааш хуб аст, чунки дар наздаш мактаб аст, як чандта мактаб аст, чандта боғчаи кӯдакона, ҳаловат, бозори Гипразем, Мардон, 46, Дӯстӣ, Якум Советский, хулас ҳама ҳамин минтақаҳо дар наздикии хона ҳаст. Дӯстони азиз, минтақаи беҳтарин аст, худи кӯчаям кӯчаи обод мебошад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур дар 7 километр ҷойгир аст, назди маркази тибби Авитсена, наздики Райкалон. 5 хонага мебошад, бо масоҳати 93 метри квадратӣ дар сеюм ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 5 ошшона иборат аст. Дӯстони азиз, хона бо таъмир мебошад, бечизу чорааш фурӯхта мешавад бо нархи 800 000 сомонӣ. иваз намешавад, савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Домтиҷаи занг зада пурсон шавед. хона, дӯстони азиз, 4хонагаи пурра мебошад. 4хонагая 5 хонага кардагианд, кухня балкон гузарондагианд. аз ҳамин сабаб 5 хонага шудагӣ, лекин 93 метри квадратӣ мебошад. ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонааш треза дорад. дӯстони азиз, марҳамат. 800 000 сомонӣ савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. дар минтақаи хуб ҷойгир аст. дар наздаш чандта мактаб аст, ҳам дар назди бино, ҳам аз раҳ мегузарӣ, боз дар он ҷо ҳаст мактабу боғчаи кӯдакона, масҷид, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. бо транспортам мушкилӣ нест. хона ва худи бино дар назди Райкалон ҷойгир аст. марҳамат. 7 километр бозори Ховарон ва 9 километр дар наздикиаш мебошад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.